Мардак, о мардак. Як пиёла об биёред. Бо чӣ об биёред? Ой, мадори. Ман ҳаме чӣ биёред? Эй, мазам гурехт. Эй, шикамам хеда карда истодааст ки. Нав наз буди ку? О, намедонам. Як пиёла об нанӯшидам. Баъди ҳамин оба нӯшида ишкамам ҳами хитоб метиҳад. Ҳамин сарам чарх мезанад. Ҳозир ман як камта об биёрам. Тез биёред. Ой, ой, чӣ бало буд. Дарди даҳич. Файзулло! Биё, биё, даро, даро! Ҳамҷаи шумо? Биё, даро, биё, ҳамсоя. Хамзане, хамза, об намерем ми? Об намерем ми? Охи, ту ки сафолбек намери? Эй, росте, о янгат мазаш. Чо гар янги? Мазаш гурехт хеле. О янги сар хона омадан ҷудо наз. Ҳами ҳозир наз буд, ҳами навакак ҳами хел шуд. Чо гар янга? Э, намедонам. Аз саҳар ҳами ишкамам тоб медиҳаду дилам беҳузур мешавад. Э, оба диде. Истед, шумо? Шумо чӣ хеле об нӯшида дидин? Оби қубури худамон, ҳами қубури худмон. Ҳамина менӯшед? О, ина нӯшида мумкин аст, ина биниде. О, шумо як нигоҳ кунед. Оба ҳами бо чӣ хеле менӯшед? Тамоми элементҳои Менделеев мана дар инҷо ҷойгир шудагӣ. Нигоҳ кунед. О, ина нӯшида мумкин нест. Ина як шишае мегиред. Фаҳмидед? Шиша роста мемонед. Дар болои ҳамин мерезедам хел. Ҳамин дидед ки ҳаминҷа доғ зан, донед ки об чӣ? Об ифлос, нӯшида мумкин нест. Дар равада каналро хабар кардан дар кор, то ин ки омада оботро соф карда, тоза карда. Ман гиред. Рост, рост, ҳамин саҳар ман баъди шумо ана ҳамин об шудагӣ. Дар ҳақиқат ман саҳар об нӯшида будам. Саҳар як коса об нӯшидам, баъди ҳамин ҳам хел. Чикор кунам ман ҳозир? Ҳозир шумо янгиама гирифта духтур баред. Фаҳмидед? Баъди ин равед вада канал ба гӯед ки оби мо ман ҳамин ҳол ба гирифтор шудагӣ, омада қубурро тоза карда, оба соф карда тиям. Саломат бошед. Ман савол мекунам, мегӯям ки калтар вазъията фаҳмода. Шуд тамом. Майла. Мардаки мана як тавоқ Шуд тамом.